ассалому алайкум дӯстони азиз. Умедворам ки ҳамаи шумо сеҳату саломат ҳастед. мо ҳам шукронаи худосозем хубем. бо инами ай компанияи Фабели боромона гирифтем. мехоҳем баҳри шумо нишон медиҳем. Духтаро дӯстони азиз, дар комментария навистед ки ай рӯзе ки компанияи Фабели кор дар омадаед, фақат ҳами компанияи Фабели ка реклама мекунед, тамом халос влог нестай. Духтаро бениҳоят кори хубай, ҳозирам сари вақтай, биёед ҳамроҳи мо кор кунед. Одамое ки баҳона мекунанд мо чӣ мехарем, мо чӣ хел балҷам мекунем, чӣ хел. Духтаро ман ҳечи намехарам, фақат дар хона мехарам. ин хелае ки шумо фақат мағозаи худтона алиш мекунед. ҳамун чизое ки ай мағоза мехаред, аморо намехаред, ай компания мехаред, ба шумо бонус метиҳад, ба шумо тӯҳфаҳо метиҳад, ба шумо маблағҳои пулии калон метиҳад. Шукронаи худо ина. Худам ҳар як 21 рӯзда оила гирифтаестам, нормалне. Барои мо ягон вақт шумо чӣ накунед ки мо наметонам ё ки ай ҳдаш намебурам, ма чӣ мехарам, ягон и баҳонаи тайёр. Чӣ мехарӣ? Порошок? Чӣ мехарӣ? ами кадомет ки гудак доред 100% ҳамо чиётон, коврикотон ё ки чиётон чирк меша, мегирӣ барои тоза кардан. Сера оно мерави ай магазин мехарӣ барои полшувӣ, барои стенашувӣ, барои ванна, барои туалет. Ҳамаи амира мо вақте ки дар ами ғарибием, ҳамаи амира мо меравем, ай магазин мехарем, ами хонаҳоро кӯшиш мекунем ки хушрӯ тоза нигоҳ кунем. Ами хел аст. Ё ки шампун барои кӯдаконмона, барои шавармона, барои худмона отдельно мехарем ай магазин. Айҷам ами хел тоқа барои худта мехарӣ. бо ё шампунои хушрӯ доранд духтаро, калон ай. ира удаф гирифта будум, сонияда бениҳоят нахошида йогуртни. Боидав дута гирифтем. Қариб ҳар рӯзи ами гудаконмона сарошона мешӯем барои амо. И баҳонае ки ман наметонам. Кадомет ки кор кардан мехоҳед ё ин ки ягон чиз заказ кардан мехоҳед, дар номерои болои экран будан нависед. ҳатман ки ин рӯз бо хӯрокам мекунем, якҷоя бо шумо дӯстони азиз тайёр мекунем. Ва чӣ гирифтем? Ина ин хер кроссовки гирифтам барои шавҳарма. Бениҳоят арзонай. ҳозир ягон обув арзон нестай. Бо фирмини хушрӯ. ҳамиқа хушрӯ ки бениҳоят мада маъқул шуд, вай ҳозир гирифтанӣ набуд, ман гирифтам бугум. ай оилик минус мекуна, мегирӣ ҳамин чизе ки дили хоҳтай гирифта мегирӣ. Дӯстони азиз, фарқ надорад касе боша, мешава кор карда. хондагӣ нести, метонед шумо кор карда. бо чӣ гирифтам? ина ин хел якта пояс. ҳама занако, ҳама мардако ҳамин хел бисёртаргиш пояс истифода мебаранд. иҷои чиш нестай. ина ман ба ҳама якта гирифтам дӯстони азиз. шумо метавонед заказ кунед. бениҳоят хубай, бениҳоят материали хушрӯ доштаем. ман шукойдумира чен кардам, ченам будай бениҳоят хуб. материалшам хуб. лекин инаира чен накардам. барои фаризара гирифтам. ҳозира даже накушодам. барои мо сера оно барои кӯдаконмона ҳамун магазина ай ҷое набоша мехарем. чизи ғавсак ина ба скидка ҳамира 500 рублей да. ай ҷо мехаре фирмини хушрӯ, чизи фирмини. ҳеҷ ки наметиҳата. барои амо ина мира ма ба скидка харидам. иҷа ихудаш қимат меиста. мағозата мекушои, ҳар рӯзе медурои хабар мегирӣ, чизе скидкаши даравак мехарӣ. ина мира барои фариза гирифтам. иё бениҳоят қимат буданд духтаро. фирмини хушрӯ, чизи хушрӯ, качествени хушрӯ қимат буданд. ман хостум ки бигирам пештарак, лекин қимат буданд. гуфтум ки ҳозир бестак амё скидка мешаванд. барое ки ҳар як чизе ки дар ҳамин компания аст, як бор, ду бор, се бор ҳар як каталогда ҳар як чизаш скидка мешавад. барои амо ҳозир мепӯшонам, нишон метавонам. бениҳоят хубай. ғавсаки хушрӯ. чӣ хеле ки ҳозир медонед берун хунук шидай, бояд чанд либосӣ пӯшанд кӯдако. иншалло ки ай болои вадаласташ мепӯшонам. барои мактаб мо элифа рафта меорем. номи маҳваша мо алиш кардем. номаша элиф мондем. ина як навигари дига. маъқул айта? номша элиф кардем. ина духтарако дӯстони азиз, ҳозир чен мекунам, нишон метим тона.
нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯ тофтестай, нигоҳ кунед чӣ хел чени хушрӯ остинакоша биманҷе дора ки хушрӯак бо блёски дора, дидеда, блёски дора. Ина мехел хай. Шумо метавонед харидорӣ кунед, биёед кор кунед ҳамроҳи мо. духтари ман просто майдатара, бо барои одамое ки бузбаланд. Ира дар баҳор мепӯшӣ ку, ай такш якта футболкаак мепӯшӣ, иро мепӯшӣ. Анам хеле чизода. Ҳамо вақте ки вақти пӯшидани худаш мешавад, бениҳоят чени хушрӯш мешавад. дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфтум бега овқот кардана нишон медиҳам. Ина ози ман тайёр кардастам. Бо амира таъриф кунам, мегӯяд ки таъриф кардастӣ. Ина гӯшти говам майда кардам, ина мира полниам майда кардам. дӯстони азиз, ҳозир инаи баргора хай мегирам, и шӯрай. Ман якум бор хел тайёр кардастам. Ина бринҷам ҷӯшондам, бринҷ меандозам, ина пиёзшам дар ин майда кардам, ай болои гӯшт. Ина овқоти ними ток. баъд тайёр мекунам ҳамичиша, баъд бо нишон медиҳам. дӯстони азизу меҳрубон, мутаассифона давоми хӯрока видео кардан натавонистам. Телефона фариза гирифта буд. хулас ана мехел хӯрока пухтем, бениҳоят ба маза омада. ман гуфтам якум бор кардагӣ будам. як бори дигар занон, духтарон, ҳамаи шуморо ба кор даъват мекунам. боқӣ дар паноҳи худо бошед. худо нигаҳдори ҳар яки мо ва шумо бошад. хайр, дӯстони азиз.